ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст баъдро Opel Хечебек аст ки соли пароишуш 1993 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литри простой, коробка механикаи мошинага дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Радной краска вишнови олучагӣ, 4 дискаҳои молодёжни, 4 баллонаи 60%, салон тоза, мошинага дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар ноҳияи Хуросони айни ҳол нархаш 17000 сомон. дӯстони азиз, срочна сум дар кор мега боз ягончи муомила мекунанд. ба кадоми шумо ки маъқул бошад марҳамат рақамошон кор мекунанд, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо тамос гирифта пурра маълумотша гирен. хоб шумо агар ҳамхали мошини фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза дошта бошед, марҳамат ва сурат ва маълумотша роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯш реклама аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи караван соли пароишуш 1997 сола мега соҳиб шуд. бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега як моҳи дига ҳуҷҷат, 4 баллонаи сред. дӯстони азиз, мошин мега 100% дар шаҳри Бохтар қарор дорад. нархаш 21000 сомон ки свети радной вишнови 97 сола мега мошин нахадвай. вариантҳои алишам ҳаст мега ягон Opel Zafira ё ки Corolla Verso ё ки ягон мошини дига Corolla версия 2004 боло боша мега болоиш сум мете мега соҳибшон, яъне ки чанқай лозим бошад 30000 20000 чанд ҳазоре ки мошини соз боша мегад Opel Zafira ё ки Corolla Verso. дӯстон, агар ягон маълумотша нафаҳмед бошед, марҳамат рақамошон мондагӣ аст, метавонед ки пурра када мошина гирен. маълумотша мошин дар территорияи шаҳри Бухтар қарор дорад, номерошон кор мекунад. аз шумо ки фақат одамони мехаридагӣ ё алиш мекардагӣ мошин мега 100% марҳамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ВАЗ 21012 аст ки мошинои советский молодёжни соли бароишаш 2005 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 баллонаи 70%, салон тоза, радной краска, намихе хокистарланга чӣ хеле бардорад худом бинен. мошин мега беҳайд тоза нахадвай дар ҳолати корӣ аст. дар шаҳри Душанбе, яъне ки пойтахта мошин қарор дорад. нархаш 13500 сомон ки боз камтар дига муомила дорад, фақат одамони конкретна мехаридагида. хоб баъдро агар маълумотш агар ягон ҷо нафаҳмида бошед, камбудӣ бошад, марҳамат метавонед ки дар рақамошон тамос гирифта пурра маълумотша гирен. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира дошта бошед, марҳамат сурат ва маълумотша роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда реклама намерем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва навори моро дар ватсапи мотон поделиса кунед. мошини фурӯшӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи караван соли пароишуш 1997 сола мега соҳиб шуд. бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробка механика, мошин мега ҳолаташ хуб аст. состоянии баллон нормали, мотор соз, дига маълумотои пурра нест баъдро ҳуҷҷат и чизо гуфтагӣ нест. аз соҳибашон мегирем. мошин мега срочна сум дар кора бо нархи арзон мефурӯшем 20000 сомонӣ. нашуд арзон шад, ягон муомила надорад. дӯстони азиз, марҳамат кадомитон ки ҳамин хел караванхар бошед 20000 сомонӣ 97 сол дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. срочна сум мега фақат одамони харидор. марҳамат тамос гирем бо пурра када маълумотша аз соҳиби караван худатон гирем.
мошинчаи фурӯшии навбатии сайбаҳадрон ва аз 2108 ки соли бароишаш 2000 соле ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Абиё мотор 1.5 литри праздо экономни коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. ҳолати мошин хуба мега соҳибшон срочно сум дар кора мега конкретна харидор бошад арзон мекунем мега мошин бе ҳамон арзона бо арзон мекунем мега 6500 сомон яке дӯстон боз муомила дорад. мошин 2000 сол дар ноҳияи Фархор қарор дорад. 4 та балонаи 60%, 70%, 4 дискаи нав. мошин мега дар ҳолати хуби техникае. кадомтон ки харидори конкрет набошем бо савдо мекунем мега маромат тамос гирем пурра маълумоташа гирем. кадомтон ки дар канали мо обуна шавем яъне ки подписатсия кунед ва видеонавори моро подлиса кунед. мошини фурӯшии навбатии сайбаҳадрон Opel Vectra A ки соли бароишаш 1993 соле ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литри простой коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. мошин мега тоқа дар шаҳри душанбе мега гаштагӣ аст яъне дуруни шаҳр дар гаштагӣ мега соҳибшон срочно сум дар кора мега бо мошин арзоне бо ҳамира мега арзонтар када метиҳам бардорон 15000 сомоние мега дуруни шаҳр дар гаштагӣ фақат маромат дига маълумота гирем мошин дар шаҳри душанбе 15000 сомонӣ. Opel Vectra 93 соле ки неки сайтсениш ранги 94-95 ки салоншам тоза ҳамаш аз раднои худаш раднои краска намхе серебристи намхе дустурази намхе свет аста. маромат тамос ки кадоми намхе Opel Vectra дар кор бошад 15000 сомон метавонед ки мошина успед када харем барои ки мошин яъне ки нормални нархшам арзанда ҳаста маромат. мошини фурӯшии навбатии сайбаҳадрон Mercedes-Benz C-класса ки сечка элегант соли бароишаш 1995 соле ки бензин газ кор мекунад. абиё мотораш 1.8 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. 10 моҳи дига ҳуҷҷат дора мега 4 дар электропакет яъне ки мошин элеганса 4 диска 4 та балонаи 80%. мошин мега камтарак меличовка кор дора мега нагуфтем чие камтар меличовка кор дора хоҳед мекунед нахоҳед хайхтон медонед. дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад нархаш 33000 сомонӣ. боз дӯстон азиз яъне ки камтара дига муомилам дорад срочно мега мошина биен аз пеш бинем мега ба савдо мекунем 33000 сомонӣ камтар кор дошта тоқа вариантҳои суми холӣ мега соҳибшон. маромат тамос гирем пурра маълумоташа аз худашон гирем фақат аз шумо хоҳиш ки лайки бепула монед ва навора подлиса кунед. мошини фурӯшии навбатии сайбаҳадрон Opel Astra F ки дар кузуфи хечибек соли бароишаш 1995 соле бензин газ ҳардуш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литри простой коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. раднои краска намхел кабуд 4 та дискаҳои яъне ки престиж яъне ки шапалоқай паука ҳамихел 4 та балонаи 60%. салоншам тоза мошин мега срочно сум дар кора бо нархи арзон мефурӯша мега 20000 сомонӣ ки 95 соли нархи ахиронша мега дига ягон сомон арзон намешавад. аз шумо хоҳиш илтимос дорам ки беҳуда занг назана нархи ахиронаш 20000 сомонӣ ки 95 сола дар шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад. хоб дӯстони азиз ба кадоми шумо кам хачбеки арзон маромат ки лозим бошад маромат срочно сум дар кор аgar мошин савдо нашуда бошад шумо дидед ки мошина рафта аз пеш бинед ва савдо када гирен тоқа вариантҳои суми холӣ срочно мега соҳибшон маромат тамос гирем пурра маълумота гирем бо. мошини фурӯшии навбатии сайбаҳадрон Mercedes-Benz C-класса ки сечка L Classic соли бароишаш 1997 соле ки бензин газ ҳардуш кор мекунад гази евро 4 дорад. абиё мотораш 2 литри коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 дар электропакет кондитсионер дорад печкаш кор мекунад мега хадавои кадагиай салоншам тоза ҳамаш кагнада мега мошин ду балони пеш мегад пачка ду балони ахир мегад миёна средни хадавоям кадагиай ҳуҷҷат ҳамаш 100%. қайд дӯстон маълумотош хело бисёр ҳамаша гуфтанам вақти шуморо намегирем. мошин дар пойтахт шаҳри душанбе қарор дорад нархаш 48000 сомонӣ ки боз савдо ҳам дорад. тоқа вариантҳои сум мега 48000 сомонӣ бо яъне ки арзонтар када метиҳем мега рақамошон аста кор мекунам маромат метавонед ки дар ҳамин рақамошо тамос гирифта пурра маълумотои бештарша аз ҳамин рақамҳо гирен лайка фаромош накунед ва навори моро подлиса кунед.
мошинчаи фурӯшии навбатии сарбаҳдорон Toyota Mark D ҳастае ки соли барои 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 2 литрае, коробкааш механикае. Мошин мега дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. Мошин мега 4 диска, 4 плонаи 60%. Мошин мега 100% фақат ҳам як краска мекирӣ мега дига ҳама ҷош как нада мега хадавои падавои кадаги садусни азиз. ҳами як краска мекирӣ мега дига ҳамаш как надае. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 15000 сомонае ки дига арзон намешава мега нархи ахирон шаҳри бародарон. марамат тамос гирем бо пурра маълумотша гирен. 15000 сомонӣ мега нархи ахиронш 98 сол Toyota Mark D. кадомто ки мехаред марамат бо пурра маълумотша гирен. шумо агар хали мошинои фурӯшӣ ё ки хона, замин, квартира, мағоза ягон техника дошта бошед барои фурӯхтан, марамат сурат ва маълумотша роӣ кунед дар номери имои WhatsApp. мо эълонда рекламада фурӯш шуда мемонем. фақат дӯстони азиз аз шумо хоҳиш ки лайка мондана фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатии сарбаҳдорон Daewoo Tico ҳастае ки соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардач кор мекунад. объем моторош 1 литра, экономика масраф, коробкааш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техника мега дӯстони азиз, яъне ки камбудиша нагуфта ки мошинам хали раднои краска вишнови, яъне ки олучаги свет астае. балнош ва дискаҳои простой дӯстони азиз, маълумотош хело камай, фақат мошин мега 100% дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда қарор дорад. нархаш 8000 сомоние ки боз камтаре дига муомила мекунем мега срочно сум кунае. 8000 сомонӣ дар шаҳри Регар, яъне ки Турсунзода Daewoo Tico. дӯстоне ки ҳамхали мошино яъне ки арзонша сирох карда буданд, маҳрамат метавонед ки тамос гирифта бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен. чӣ мошине ки ба шумо дар кор бардорам, фақат дар комментари нависед кадом сол чӣ хел мошин. мо албатта ки ёфтем баҳри шумо ки пешкаш мекунем. дӯстони азиз, маҳрамат то охираш тамошо кунем. мошини фурӯшии навбатии сарбаҳдорон Opel Vectra A ҳастае ки соли барои 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкааш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 1.6 модула мега соҳибшон мегад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. аккумулятори пачка, мотор умуман дуд намекунад, фақат ҳаме ки ду чашкаи ақчи бош мега варид дора. яъне ки соҳиб мега конкретан мегӯ мега ду чашкаи ақчи мега варид дорад, яъне ки 100% мошин ягон фақат мега ҳай мекунад. дӯстони инемиқа чиш астае. дига ҳамаш қоидави, балнош нормал, ҳамаш яъне ки ҳуҷҷат, аккумулятор ҳамаш 100% мотор ягон дуд мега салонша мега тоза ҳай. мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад. нархаш 14000 сомония дӯстони азиз ки боз камтаре дига муомила мекунем мега. фақат аз шумо хоҳиш дорад ки беҳуда занг назанам меган, ҳар хел савол натиҳанд. чӣ мошине ки камбудие ки дора надора, яъне ки ҳамаша дар инҷа гуфтагӣ аст, мо ба шумо фаҳмондем. кадомто ки конкрета мехаред 97 солае 14000 сомонӣ маҳрамат камтаре дига мегад муомила мекунем. шумо агар хали мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, маҳрамат сурат ва маълумотша роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда ҳамихел рекламаш мемонем. ин бод 12 мошини фурӯшӣ мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.